Салому алейкум ба ҳама мардуми тоҷик, ҳама мардуми муҳоҷир, ҳама нафарое ки канали моро дастгирӣ мекунед. Ҳурмат ҳаматонда ки комментариҳои беҳтарин менависед ва бовар мекунед мо билет мегирем. Дар аэропорти Внуково қарор дорем. Хостем ай вазъият ай нархи наво камтарак маълумот бутем тона. Аэропорт Внуково тенҷаи одамое ки документ надорен ай якум этаж зона прилёта ҷое ки одаморо стречат мекунен ай ҳамин тараф будурен чем ай дим этажда хубтара чем ай ое ки мақсад документ проверка мекунан дигаву дигаш ай якум этаж будурен хубтара. Ва нархи наво чӣ хеле ки медонед ай тараф арзон шудаги ай тараф қимат и додарда будем ки чанд рӯз пеш гирифта будем 10 рӯз пеш гирифта будем 21500 ва як бора билетҳо ай тараф қимат шид то ҳамин дараҷае омад ки ҳамин билети худат то 46000 хеста кард 46000 ва ҳозир бигем ай душанбе Москва ай ҳама арзонаш 45000 то 51000 ёфтестиан вариантҳои пересадка бигем вариантҳои хубам мондаги нест ҳама ҷо қимат шидаги ай тараф ай Москва душанбео ки ай ҳама шаҳрҳои Россия ба Тоҷикистон арзон шидаги чӣ хеле ки ай тараф одам кам барава ай тараф арзон мешава ай тараф ки кам биё бо у тараф арзон мешава. Мегӯям ки душанбе клуб хуҷанд 10, 11, 12 та 3-4 рӯз баъд 5-6 рӯз баъд ёки моҳи февралда ёфта метавонад дастрошнида 15, 16, 17000. мақсад ки Узбекистон ҳамаш арзон шидаги чӣ хеле ки пеш буд 18, 19, 20, 21 у нархҳо нестай. Баъдан нафарое ки билет гирем номером дар комментария ҳастай занг заде худам қай мақсад ҳаракат мекунем ки тез видео партомнавигарӣ расонум ва апай азиза бояд додаря дига ам ҳастай ҷавоб метия мақсад 5693 шукри аллоҳ ҳамин қаодам рӯӣ кардем ягон тужда проблема нашидай. Одамое ки мегӯянд ки ҷои духтурспориш дар дим этажам як рӯз охир мебинед 2750 рубл 3 саат пеша регистратсия дар аэропорт чое успед мекуне ва ҳамин ютере ки ай Внуково душанбе мерава ҳаракат куне бортон зиёд нашава ки багаж дар 300-400 грамм зиёд шава 5000 мегира ручноям ки зиёд шид 3800. Дигар саволо боша ягон чиё боша иншалло занг зане ҳаракат мекунем ки ҷавоб диҳем. Чӣ мегӣ барои мардуми тоҷик вақте омадан да билет пурсидан ира ай Москва гирифта будем одамое ки мегӯянд ки омадан да паспорт надодам билет надодам паспорт аммо идодарда ай Москва гирифта будем худмон аммо одамое ки мегӯянд ки ай Москва гирифта мешава ки ай тараф биёя бале мешава ҳам паспорта нишон метавонед тамом электрони мешава ки ай ҳамаи шаҳрҳои Россия иншалло занг занем мегирем ай Питерам рӯй кардем ай Екатеринбургам ай ҳамаи шаҳрҳо шукри аллоҳ проблемашон шидаги нест. Чӣ меги мардуми тоҷик мардуми муҳоҷирда мардуми тоҷик мардуми муҳоҷирда ҳамада пешраҳӣ мехоҳам соҳ саломат бурдам ба ватан якум бор омадӣ мешава иншалло боши гап нест ҳурмат ҳаматонда. Салом алейкум соза хубан акай Абдулло Мусафир гузаштем да тамоми истодагием оли самолет биям мешинем мерем ки Абдулло бовар надоштам ба худо уже бовар кардам раҳмат ҳазор раҳмат бародар ба дастгирӣ бачаҳо боварш кунед майла ба панои худо бош ака соҳ хуб чин яма соҳ саломат расидам насиб боша парина 10 минут раҳмат зинда бошед. На бародар Абдулло дар самолот шудем навози 10 минут баъд насиб боша полёт мекунем панотон ба худо дар амони худо бош. یوردان کردم گذشتیم به همش سخت